салому алейкум бародарон, ма берӯз номи пурам берӯз шарифи маҷидиён. Бародарҷоно, ма тақрибан як моҳ шид ҳами завидениро кушодагиём ва пеши ҳами кушодан дар дилмон як тарс буд, ки тарс уине ки мақсад клен мешава ё ки не. Тарс уи ки аксарият ҳами ҷуром яхи рафиқо мегуфтанд ки оли налог мияв млеса мияв иш мияв уш мияв свет пажарка безорат мекунанд. Ишқилиб хубиш нак бародар айра мезадам да. ва ба ҳамин нигоҳ накардам, мо ҳамин кору фаъолията сар кардем, ҳуҷҷатомон ҳама мақомот ҳуҷҷатро 100% кардем ва кадом мақомотеро ки ҳуҷҷатша накардем, значит мо дарак надорем ки мақомот аст. ва тақрибан як моҳ мешава ягон мақомот дари моро тақ каги мақсад пушик мона пуш гуфтаги нестай. Барам ка бародаро, ягон каса гӯш накунед, ҳуҷҷатотона 100% кунед, сари вақт бигем отчётотона биспорен. ҳеҷ кас шуморо ҳеҷ чи намега ва шумо метавонед озодона фаъолияти соҳибкоротона пеш барем ва ӯ қадар бигем дар болои сари мо ягон бигем маблағҳои калон гузоштагӣ нестанд, ки моро бигем айқиртак мо хабидам. Барои ҳамқа барои ин видео ба худо қасам ягон кас мара на сум додай, на папросид кадай. Баръакс ай бисёр мақомотҳо омадагиам фаҳмодагиам ки додарҷон инаи кора бикун, инаи кор лозима ё ки инаи кора накун. Ва ман мехоҳам ин адонима баён кунам барои ҳамаамон одамое ки бигем чи гаишникай дар ра бедорай ки мақсад ягон фалокат нашавад, чи мақсад пограничники дар сарҳад бедорай ки зану гулакҳои мову шумо спокойно хоҳам ва чи бигем налагавӣ ки дигаву дигаш ки буҷета пир кесан ки маълиму духтуру дигаву дигаш маоша гирифтеса. Ҳазор раҳмат бародаро. Фаъолияти соҳибкорӣ смела метавонем пеш барем. ҳичиам нашид, ҳичиам худтон кор накунед, шумо сабаб мешавед ки 3-4 оила бародаро нон меёбанд, нон мехӯранд ва як гӯшаи ватана шумо обод мекунед ва ободонӣ мекунед. Зинда бошед, саломат бошед. ҳазор раҳмат.